вакилони қирғиз мобилизатсияи ихтиёрӣ ва тақсими аслиҳа ба сокинони назди марзиро иҷозат додаанд. дар ин бора сомонаи азия плюс бо такя ба сомонаи centralasia.org иттилоъ додааст. аъзои кумитаи умури байналхалқӣ, мудофиа, амният ва муҳоҷирати парлумони қирғизистон рӯзи 3 октябр тарҳи қонунеро баррасӣ карданд, ки имкон медиҳад дар ҳолатҳои изтирорӣ ба сокинони ноҳияҳои наздимарзии вилоятҳои Бодканд ва уши он кишвар аслиҳа дода шавад. вакили парлумон Марлен Маматалиев гуфтааст, тасмим гирифта шудааст, ки ҳамаи ташаббусҳои вакилон баъди низоъ дар марзи Қирғизистон бо Тоҷикистон дар як санад гирдоварӣ шавад ва гуфтаи вай ҳоло пешниҳод аст, ки ба 4 қонун дар бораи омодагии басиҷ ва басиҷи низомӣ дар Қирғизистон, дар бораи ӯҳдадориҳои ҳатмии ҳарбии шаҳрвандони Қирғизистон, дар бораи аслиҳа ва дар бораи масъулони марз тағйиру иловаҳо ворид карда шаванд. баъди ҳодисаҳои вилояти Бодканд мо бо сокинони маҳаллӣ суҳбат кардем. онҳо мехоҳанд, ки имкони ихтиёран басиҷ шуданро дошта бошанд. он ҷо шаҳрвандоне ҳастанд, ки ба шикор машғуланд, омодагии низомӣ доранд. ҳамчунин мо мехоҳем ба қонунҳо тағйирот ворид кунем ва ба ин тартиб дар ҳолатҳои алоҳида ба сокиноне ҳам силоҳ дода шавад, ки таҷрибаи низомӣ надоранд. аммо ин маънии онро надорад, ки якбора ба ҳама силоҳ диҳанд. тартиб ва раванди онро бояд вазорати корҳои дохилӣ танзим кунад, гуфтааст вакил. баъди баҳсу баррасӣ ин тарҳи қонун дар кумитаи марказии парлумони Қирғизистон қабул шудааст.